شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дӯстони азиз, мехоҳам ки занҳои хонашина ба кор даъват кунам. беҳад кори осонай. кор дар хона нишаста бо тариқи онлайн кор мекунем. вақти муайян надора. кадом вақте ки занҳо шумо бекор мешавин ё оё духтаро ҳам боша мешава бекоритон да ҳамин кор да машғул мешавем, бо и даромади дигартон мешава. агар ягон ҷудам ки кор кунен, омада баъди кор метонен и кора давом тиен, бо як ҷои дига даромад мебиёя. и бар зиндагии ҳеҷ кас зарар намерасонад. духтаро кор беҳад осонай. ҳамаи парфюмерие ки дар ҳамиҷа, доруворие ки мефурӯшанд, маск, крем, чизе ки ҳаст дар дараҷаи якумай корейские. духтаро результатош ҳастай, беҳад результатош номери якай, результатош зур додагия. маршинкада крем дора. маршинкора нес мекуна, доғи рӯра нес мекуна. боз вай ҳастай доруҳои барои тамоми дардҳо лечения мекунад. духтаро аввал аллоҳай, баъд як чӣ бояд сабаб мешава, даъвоша аз ҳамин доруво меёбен. духтаро кор чӣ хелай дар як моҳ 100,000 рубл шумо метонен кор кунен. боз даже зиёдтар метонен кор кунен. и вобастаи худтонай. боз 6 моҳда як бор харид мекунен. то фикр мекунен ки савол-ҷавоб мекунен, мепурсен хушрӯтар бо аз ҳамин наставниктон, баъд харид мекунен. духтаро маълумоти пурраро ҳамин номериё ки дар рӯи экранай хоҳарҷони ма ҳамаша мефаҳмонад. чӣ хеле ки хучон ба осонӣ кора пеш бурдагиянд. регистратсияш бесплатнияй, омӯзонданам бесплатнияй. ҳозир ҳамаи ҷода платнияй. ҳамин омӯзондани ҳамин ягон фирма, ширкатҳо платнияй. и ширкат бесплатнияй. духтаро осона как мефаҳмонанд, шумо ҳам соҳиби ҳамаи чиз мешавен. кора пеш мебарен. бо зана ки кор кард, бо даромади зиёдӣ ки омад, бо камбудиҳое ки ҳар яки мо дорем бартараф мекунем. духтаро инами хемохемш як намуд добавка пишеваяй витаминай. духтаро тамоми дардода фоидаш ҳастай. ҳатто барои бефарзандӣ фоида кардагиай. духтаро барои ҳамин бар шумо да маслиҳат метиҳам ки кор кунен. аз номи канали ма гап занен. беҳад одами хубай, инсони беҳтарин қати бо наставник боша, кор дар авҷ мерава. кор беҳад барои шумо осон мешава. ҳамраи ҳамо коригаротон одамои хуб боша, шумода беҳад приятнияй. барои ҳамин ма шумода тавсия метиҳам ки бо ҳамин хоҳарак кор кунен, зиндагитона дигаргун кунен, саломат бошед. духтаро имрӯз ман барои шумо тарзи тайёр намудани рулета нишон метиҳам. ба мо лозимай 4 дона тухм, 1 қошуқча разрыхлитель, 4 қошуқи калон шакар ва 4 қошуқи калон пурпур орд. ана сар мекунем. аввал аз тухма бо миксер лат мезанем. духтаро ба шакара камтар кам ҳамроҳ мекунем. ҳамаша як ябора намеандозем то ҳамин сафед шуданша. агар миксертон слаби бошад 10 минут вақта мезанен. агар миксер ки нағз бошад дар 2-3 дақиқа намхел сафеди хушрӯ мекуна. аз абароти миксер вобастагӣ дорад. духтаро бинен миксери ма 8-10 дақиқада намихел сафедиш кард. баъде ки ҳамин сафед шуд, тамом дигар разрыхлителя бо ҳамроҳи орд бо элакча бехта, баъд бо лопатка мекобем. агар ба лопатка накобем, ба миксер занем, объёми хушрӯ наметиҳа. ба лопатка мекобем ки ҳамин объёмаш ҳамин хел хушрӯ бимона. вақте ки объём ҳамин хел бимона, духтаро баъде ки дар духовка ки пухтестай, вақти пухтанда ҳам хел дами хушрӯак мешавад. духовкаро дар ҳарорати 160-170 градус бимонен. бо духовкаи худтона бидонен. духтаро агар ки баланди бад боша, ами 160 монен ҳастай. духовкае ки баландаш уқа баланд нестай. бо худтон духовкаи худтона сарфаҳм биравен. анам хел ма дар листи одил кардам 4 тухмара. сраза гармогарм анам хел мепечонем шаки қула бигира. крем ба мо лозимай. анами шеф дукат қати истифода бурдестам. и сливки 26% ки маслинияй. ира бисёр дар гилмони хушрӯай сахтаки хушрӯ мешава. мо ҳозир 200 граммша гирифтам. баъд бо ҳамроҳша варёнка ҳамроҳ мекунам.
метавонед сукушони молоко ҳамроҳ кунед. Фарқ надорад. Вақте ки худаш камтар ширинакай, вақте ки сукушони молоко ё варёнка ҳамроҳ карден беҳад болаззат мешавад. Яхе одамо қандоб ҳамроҳ мекунанд, мешавад қандобам, лекин сugушони ё варёнка бо лаззатша дига мекунад крема. И крем асосан барои ина ҳам қаймоқа ҳамроҳ мекунед, крем ҳам болаззат меша, ҳам барои ягон гулмонии ороиштӣ беҳад хушрӯяи болои торда. Ҳозир ман ҳамира ҳам даруни торт, ҳам болои амо даруни рулета ҳам болошта мекунам. Ина михел духтаро рангша бинен дигар шуд. Рулет мона мекушоем, қулаб гирифтагиае. Ана михел крема мешакем шоҳози ҳамаи ҷуша яхел. Баъд начинка чизе ки дошта бошен ҳамроҳ кунем, банан дошта бошен, ами як гада чизе ки дошта бошен. Ман малина дорам, малина свежа гирифтам, ай ҳами истифода мебарам. Ина духтаро, и замороженный неста, и малина свежая. ҳамаи ҷошта мемонам. асосан ами духовкаи одил да духтаро беҳад қинай пухтанош. Ами кадоме ки одил дора ҳаракат кунен, як духовкаи хали калоно бигирен. Барое ки сарфаам рафтанаш қинай дарунаш майда, ҳай тез сӯзонданаш мумкин е. Насиб боша ман як духовкаи бо калон мегирам, ки духовкаам неудачный ғалтид. Барое ки газ будай дар хона намешава, дар сексияи танг газ намешава, бо мо немша. Ман як насиб боша плитагӣ мегирам полный. Баъд бо хушрӯяи барое ки духовкаи одил чиш безебае ки наздикай дарунаш тезда сирх мекуна. Ина духтаро бо ба ҳар ҳол ман кӯшиш карда пухтистам. Ин амиҷа оли питаться накарда ҳами хел буридмай мубайнаш мондам. Барои гуфтам дарунша шумода нишонтим. Духтаро ман корвон рафтистам. Ҳозир мерам пасудора барои шумо нишон метиҳам. Як-ду чиам хали пасуда чизо дар кор буд, хариданӣ рафтистам. Ҳамта гуфтам кам-кам навор карда то рафтан ма барои шумо нишон тиҳам. Иҷа тарафи циркай, Якачинор цирк ҳамон тарафо ай духтаро. Ай автовокзал, ай профсоюз навор карда омадам. Ҳай камтар тез да мондам ки агар ки ман оста монам, ин минуташ бисёрай беҳад дилтона мегирад. Ин ами пеши цирка домошай, бинен чӣ хел домош хушрӯ шудай, баланд. Хай навигари ба лави Душанбинка мерем, озӣ домои нав бисёр шудагиае. Ба хотири як шинос бо ами хоҳиш карда буд ки ами тарафи хонаша ман навор кунам, дар тарафи лави Душанбинка. Ҳай чанд сол шуд хучон нестан, навор кардам, тамошо кунед. Бо якта поёнтарда бо як шиноси дига хона дора, подписчикоан. Ҳаматон барои шумо ай навор тамошо кунед. Ҷа Якасарояй. Иҷа мактаби навай духтаро. Хай намхел ватан хела дигаргунӣ шудагиай. Беҳад комментариҳои видеои пешинара хондам. Бисёр ёд кардагием ватана. Худованд ҳамаро соқ саломат ба ватан баргардона. Худованд нигаҳбонтон боша. Аввал ки дар ғарибиен, худтона эҳтиёт кунен. Аз ҳама ҷиҳата худтона эҳтиёт кунен. Нигаҳбонтон боша худованд. Беҳад ма дилам ганда мешавам. Худам ғарибӣ рафтам омадам, медонам ҳар як ками одама ватани худшай. Дар ватани худат озод ба ҳазр мегардӣ. Ман чанд ҷо рафтам, ҷое ки ватани худ монай ба ягон ҷо намебирояд. Ҳавоша бинед хумуда чӣ хел гармай. Ҳамхе гармай, пага боронӣ гуфтагия, лекин ҳаво ҳамхел гармай. Боронам борам як рӯз мебора бо офтоб мекуна. Дига ҷора мебинӣ аллакай хунаки сар шудагия. Ҷои мо гармай ватани худмон. Бозори Корвонда расидем. Инами соат 3 шудестай духтаро, ма дер рафтам. Ҳозир 2 2 чандай, қариб 3 шудестай. Ина ҳолиам мошинай, ҳолиам пари одамай да бозор. Хай қариби бозор да растем. Ам охири он контейнеро ҷои пасудо меравам. нишон метиҳам. Баъд чизои гирифтаги ма ва пасудои новинкаро барои шумо нишон метиҳам. Чизе ки новинка ҳозир биромадай қангиракоай тамошо кунед.
ина духтаро омадам бозорда анами қангирако новинка будай. Анами ду тара бинен иҷада бо торница дора, мевагирак дора. Инами қангиракҳои зард 250 сомон як донаш. Инамия бинен, инами санг дора бо инами 250 сомон. У комплектҳои пуштшда мебинен ӯ а 1,5-2 сар меша, барои ки ваё 8 дона чиз доран, 6 дона чиз доран. Иҷода подносҳои золатисти бинед, ҳама термосҳои золатисти фасон. Як подноси золатисти ҳозир бо нишон метиҳам хушрӯвакай. Иҷода бо ини хеле пасудоҳо дорай, қошуқҳои золатисти ҳозир мода шудай. Ина ира гуфтам беҳад хушрӯвак золатисти. Баъд инаи қангирако 120 сом, 100 сом инаи золатистиё. Сафедошам 115, 120 сом. Ина духтаро иҷада анамихе спецница гирак, шакар гирак, инаи поёнгиёш 380 сом, 350 сом, бологиёш 250 сом, 220 сом монда метиҳам бологиша. Ина ёш камтари халиайда, боло ба болош бо ҷора кам мегира. И бо камтар ҷора бисёр мегира. Ман хостум барои худмат бигирам, аз боло ба болоша гирифтам ки кухни ма калон нестай, ҷора кам бигира. Ёш маъқулам буда, ҷора камта бисёр мегирифт. Ба як намуда ами сафедо маъқулам буд, ҳамура гирифтам. Инаи намуда ма гирифтам духтаро. Инаи пасудоҳои сафедои нав буромадай и тарафтай бинен, камтар лавош хеле узор дора, хушрӯвак. Ина иҷода бо сафедо, сафед мода шудай. Наи торницара пурсидам 250 сомон гуфтак. Торницаша бинед золатисти хушрӯ. Иҷа қошуқҳои золатисти 300 сомон гуфтам, қошуқи золатистия наборша. Ӯ сафедош 250, 280, инам ё 300 сом, 280 сом. Инам хеле нархай бо арзон мекунанд. Ина духтаро бо камтарам боша, гуфтам бед тамошо кунам, барои духтаро навор кунам. Чанд бор омадам, навор карда натонистем, саросима гирифтем, рафтем. Ина иҷа ини хеле якта гирифтам барои пирожнӣ, ягон чи мепази ё ягон ҷо мебарӣ, хушрӯвак места, қоқ намешава. Хонадам ки пухтӣ мемонӣ места. Яктаи ҳами гирифтам. И 35 сомон. Пеш 50 сомон буд, озир арзон шудай. Ина духтаро омадам хона, распаковка. Нишонтон метиҳам. Наози ҳамаша мебурорум, нишон метиҳам. Хушрӯвакай ҳамаи ами мурчу зира ва ами спецҳои гирифтагим истодагӣ буд. Мехостум ки амиёра ҷобаҷо кунам, як тарафак да хушрӯ места дар кор меша, сраза вақти авқоткунида мегирӣ, истифода мебарӣ. И чанд намудаш буд, 4 кунҷаш буд, хали як намуд прямоугольник меган, ӯ халиш буд. Ман ҳам хали круглиша гирифтам. Мада ҳамин намудаш маъқул шуд. Бо ҳами астаи чӯбӣ чанд ҷода дидим як тарафи чӯбу шикастагӣ, ами оҳаниш маъқул шуд, ба қувватаи оҳан. Оли истифода набурда, шикастагӣ буд. Баъд ина иҷа ини хали гирифтам духтаро, тугмача мешава, ба шоколад мекунӣ, болои торда украшение мекунӣ. Дар корвон як ҷош дидимам хе бисёр ҳамаи чизи ами кондитерӣ мефурӯхтиянд. Арзон 10 сомон амира гирифтам. Барои рӯи торд ягон чида мекунӣ, хушрӯвакай. Баъд ами контейнери пластмаси калон, пирожни, торт, чизе кунӣ 4 кунҷа хушрӯ мебара. Ба баракат. На. Раҳмат духтарои азиз барои комментариҳои хуб, барои дастгириётон. ҳазор раҳмати калон. Беҳад миннатдорам аз ҳар яки шумо. Худованд нигаҳбонтон бошад.